ҳокимҷон маҳмудов дар мактаби мусиқии бачагонаи ноҳияи шаҳри нав ба маҳфили доиранавозӣ аъзо буда аз зумраи шогирдони муваффақ ба ҳисоб меравад. вақтҳои холигии худ ба маҳфил омада шафати ҳамкасбон ва устодон истода ба омӯхтани нозикиҳои мусиқӣ машғул мебошад. ӯ имрӯз мустақилона навохтани доираро хуб аз худ карда сардори гурӯҳ мебошад. аз синни хурдиам ба доира шавқу завқи зиёд доштам ва аз соли 2016 дар мактаби санъати бачагонаи ноҳияи шаҳри нав ба шӯъбаи доира таҳсил мекунам. дар ин ҷо устоди ман Иброҳимов Ҳусейн ба ман нозикиҳои санъатро омӯхтанд ва ман аз онҳо беҳад миннатдорам ва дар оянда мехоҳам ба мисли устодам санъаткори беҳтарин шавам ва ба халқу ватани худ содиқона хизмат кунам. бояд гуфт ки дар ноҳияи шаҳри нав тӯли чанд сол аст ки бо дастгирии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ ва санъаткорони варзида мактаби мусиқии бачагона барои кӯдакону наврасон ташкил карда шудааст. ҳар замоне ки меҳмонони хориҷиву дохилӣ ба ноҳияи шаҳри нав ташриф меоранд, барои қабули онҳо албатта як гурӯҳи санъаткорони шӯъбаи фарҳанг бо суруду таронахонӣ пешвоз мегиранд. дар баробари онҳо ҳунармандони ин маҳфил низ як базми доиранавозиро пешкаши меҳмонон мегардонанд. дар мактаб кӯдакону наврасон аз рӯи 10 ихтисос ҳунар меомӯзанд. аз ҷумла доиранавозӣ, дутор, актёрӣ, рассомӣ, кулолгарӣ ва ғайраҳо ҳунар меомӯзанд. ҳамчунин онҳо дар чорабиниҳои фарҳангию фароғатии ноҳия фаъолона иштирок намуда ҳунари худро нишон медиҳанд. мо омӯзгорон ҳаракат мекунем ки ҳар яке онҳоро хуб тарбияву соҳибкасб намоем, то ки онҳо дар оянда ба халқу ватани худ хизмат кунанд. ҳокимҷон маҳмудов мегӯяд ки ҳарчанд навохтану аз худкунии нозукиҳои доиранавозӣ душвор буд, аллакай аз навохтани ин асбоб хуб мебарояд. мо хел устодо ҳаракат мекунем ки ман худи ман ҳамин хел тасаввур мекунам, ҳаракат мекунам ки устод бояд ҳамин хел устоде бошад ки шогирд аз устод зур бошад. дар ҳолате ки устод агар шогирд аз устод зур набошад, агар ҳамун устод бояд худаш устод ҳисоб накунад. барои он ки вақте ки омӯхти шогирд ки ба бояр расиду ба санъати кулоҳи баланди санъат расид, аз худи устод ки баланд шуд, ана он вақт устод бояд худаш устод ҳис кунад ки ҳамун шогирд тарбия кардагӣ аст. мо ҳамеша кӯшиш мекунем дар ҳамин мактаби санъати бачагона ҳиссаи худро мегузорем ва ҳаракат мекунем ки тамоми нозикиҳои санъат ба онҳо омӯзонем. ба хотири ҳавасманд намудани аъзоёни маҳфил аз ҷониби шӯъбаи маориф ва бахши ҷавонон ва варзиши ноҳияи шаҳри нав ба таври доимӣ озмунҳо ташкил гардида ғолибон бо тӯҳфаҳои моливу пулӣ ҳавасманд карда мешаванд ки ин ҳунарманди наврас ҳокимҷон маҳмудов низ чандин борҳо соҳиби ифтихорномаву сипоснома гаштааст.